Ишав шави соли навай. Хма хушрӯ кардам. Ол мерам ҳуши мардак мерава. Мардак. О мардак. Мардак. Я бор мара би ягон хел нашидам? Мардак. Чӣ мегӣ? Я бор мегӯ мара би ягон хел нашидам? Не, ягон хел нашидӣ, ҳичи нашидӣ. Хибра адиби кору шав. Ира ки чақ шида сӯзондин. Кор накардесай, вингас кара, э судай. Ӯ рӯз сӯзонда будем, я совар кардам, соз кардам. Ин бо гирифт зедан, ира ҷазир кардем. Хе хе бира адиби кору шав. Бидам. Худо насре нестай марда. Мехе. Ҳичи нашидӣ, хибра иҷа. Э. Мардак. О мардак. Ана ки я бор нигоҳ кун чӣ хел шидам? Ҳеҷ хел нашидӣ. Чӣ хеле будӣ ҳамои. Безор кардӣ ман неки. Безор кардӣ ман. Ту ягон хел намешӣ. Хибра иҷа. Бо тарафи ма даст мезанам. Назанам бумри бо. Ана ки нигоҳ кун ози ман чӣ хел мекунам. Мардак? Ҳа. Ана ки чӣ хел шидам? Во! Қошоту чиндӣ? Дӯстони азиз, ба шумо билетҳои арзон дар кор бошад? Ба авиакасса Шаҳноза занг бизанед. Билетҳои арзон ва боваринок аст. Хай майлиш набошам. Ман мерам ҷон. Пуши олиҷонӣ. Куҷо мери толи нав омадӣ? Куҷо мери? Ман рости гап шав шидесай, ма бояд бирам. Оли шави чияй соат нав дай? Охи ма соат 5 шидесай. Оли буши ман мерам ози ма ту да як чой ҷӯшак мекунам, як пиёла чой мехӯри баъд мери. Чой мекунӣ? О, ту оли буши оли ман чой биёрам ту да. Чой бихӯра мери. Э, ҳарчи. Ай соати 8 омадагим, чой мекунем, чой мекунем, ҳеҷ небикунам, гишнагида мурдем ба ҳамин. Э, ассалому алайкум, язнашка чокадӣ. Э, биё. Э, ассалому алайкум. Чӣ хел? Сози тинҷӣ? Саломатия зура? Чӣ ном доштӣ ту? Судайс. Судайс. Хонаи шумо да ягон чӣ мехӯранд? Мехӯрам, мехӯрам. Мехӯранд? Барои ман соати 8 омадагим, соат 5 шид, на бӯи роғана, на бӯи чой, ҳеҷ чӣ нест. Оҷа, апам, апам кадесия? Кадесия? Хай созай. Соз дига ти киҷо рафтеси ту? Ман хонаи биби рафтесам. Хонаи биби мера, ҳа, майлиш набошам. Ба рафли дорӣ? Рафли не. Ҳа, хай апата бугу битията, ҳа? Апам гуфта ки бира язнат бигӣ. Ҳоли бира бугу шаки кай ки ман язнат шом ба метам та хе, хе бира кунам. Ираҳ да эҳтиёҷ, ҳа? Хай судай ҷон, хай. Э, чита язна будай. Вақте додари арӯсат язна мегата кай файда? Ёри ман намешӣ, дилдори ман намешӣ. Ина ҷон, чой гармака овардам. Мегум, и чӣ овоз буд? Ранги овози тандири чироға? Яке ҳами илҳоми, ҳами илҳоми ошиқим омад, суруд хон, вай суруд хондам. И суруд буд ё тандири чироғак буд? Хиём дар берун тандир зад. Ту маро ранҷондӣ. Ман мерам, аниқ ман мерам. Суруди ман медонӣ? Суруд ёри ман, ин овоза маҳиниша. Ёри ман ами. Э, карм кардӣ Дилшодҷон. Ту ёрамон биё ман ту да чой гарм резим, чоя бихӯр. Ҳамин мешин. Бор чой хӯрдагӣ ман мерам баъд. Э, ухали нагу, зиқм наку Дилшод. Ман ту да чой гарма кардам ки ту бихӯрӣ. Дар ҳақиқат маро дӯст медоштӣ, ҳа? Дӯст медорам. Бовар кун, ҳами хафагим, ҳами хафагим, ҳами хафагим, ҳами чой гарм қати рава, чой гарм қат. Раҳмат. Саломат бош. Воҳ! Сӯхтӣ Дилшодҷон? Не. Хунукида мурд, хунуке буда ки чой гарм гуфти, чӣ хеле? Чӣ хеле чои хунук оли уғоти дам кардам, чой гарм буд. Бихи ба мефаҳмӣ, чой гарм буд. Хай ки чӣ шудем, меҳмон шудем ба одам. Э, рост мегӣ, дар ҳақиқат хунукай. Э, мара би Дилшод, ами ами термусай ку. Ма дина не паре рӯз заказ кардам, рости гап овардам, а Инстаграм заказ кардам. Ҳамхали чой дам кардам, як ним гаштам ки хунук ши чой. Хай занг зан ша, алиш, алиш кун меша, алиш мекунан ша. Занг зан ша. Алиш мекунан, охи ӯ мардак мардаки груби буд, ман метарсим занг бизанам. Дилшодҷон занг бизанам, гап мезанӣ? Бо ту мардаки чӣ хела? Худат гап зани, аз сиёсат ки қатшон, ҷанг қатшон. Занг зан. Ҳол бе ман телефона биёрам, номерош ҳаст. Биёр телефон. Телефон та биёр, ман гап мезанам худаш. Ина бигӣ Дилшодҷон, гап зан қатшон ҷанг фаҳмидӣ, воима ку. Бигиран дар ра, бигиран алиш кунан. И чӣ хеле охи чоя дам мекунӣ, ини мегарди хунук меша. Ина бина бина гап зан, гап зан, гап зан. Рафтисак. Ҳо, гудок рафтисак, гап зан. Ҳо, ҷанг қатшон. Ҷанг. Ҳо. Алло, алло, алло. Ассалому алайкум, ака созе тинҷе. Акаҷон, ҳами ҳами чи аст? Судка гуфте суд. Ҳо, сутка ака, сутка алиш кадем, гуфтем, гуфтем алиш. Доставка када буден. Дасташка каде ами, дасташка каде? Дасташка не, доставка. Доставка каде ами чой хунук мекадай. Ҳамира алиш кадан дар кора ака. Вайрон ай бугу тез. Қатишка, қатишка зан қат. Мега қатишои бихона гавзанам. Э, ту гавзан, ту мардаки гавзан. Ин мега ма гав намезанам, мара мега ту мардаки. Ҳо, ҳо, ҳо. Адрес мегум шумо да адреса мегум ша. Аммо адреси урӯза охи айни 13-ум этаж. Айни 13-ум этаж, срочный, срочный сутка хунук кадесай, срочный ҷанг кадесай, биёрша гуфтес. Ту ҷанг гуфтесай, биёрша. Хоб, майлиш, хай. Миёра, миёра, ҳозир ту бес. Гуфтум ма хиш гав задам ҳозир. Гуфт ки ту ура ранги зора гав зади охи, ма та гуфтум ки ту биги сиёсат ки ӯ битарса марда ки сиёсат кадимша, сиёсат кадимша, тарсид вай, вай ососа гав. Ягон чи натарсид, вай худш я намуд мардаки грубия ки ма худам ду рӯз шид метарсам занг бизанам ки суткама бигиран алиш кунам. Ма траки додум ки ту сиёсат кунӣ ва ё битарсан. Бигиран алиш кунам. Тоба кардам. Сиёсат кард, шуд арақ кардам. Ҳозир ина хай ку мебинем. Хай ман мерам, киҷон, ман бояд бирам ки мара занг задеса, учам бояд ман бирам. Чӣ хета мери ту ҳозир гап задӣ, вай мардак меояд, қачи гап зани бояд. Қачи гап зан, ман илтимос, ман фаҳмондум, вай адреса фаҳмондум, ҳамаша гуфтум, мегирам меояд, ман мерам ака илтимос да. Ман нарам намеша, барои ки ман ҳамаша гуфтум, ман тамом, ман бозӣ биромадам. Набиромадӣ, бишёлӣ. Та мебинам хандам мегирад. Э, Дилшодҷон. Ёри ман. Э, Дилшодҷон, ҳозир мони сутка биёя бирава. Ман и шаби хонада то қаём. Танҳои танҳоем. Не ки ман танҳоӣ метарсам. Ҳеҷ гап надора, ман худман тоқаем, натарс охи, света гирон мо хомере, ҳеҷ гап надора. Ман бояд бирам. Ман трафтестам ки ман ҳамеша дар хона тоқаем. Беста? Ман дар ҳеҷа бестам, чӣ кор мекунам? Охай мардак як қилфи дар ма соз мекунӣ, як пулти телевизор ма соз мекунӣ охи. Як кори хона ма мекунӣ охи. Не, ман наметавонам, ман усто нестам охи. Ман мерам, бешку мерам. Э, ту чӣ ба ҳами омадагӣ тай мерам мерам кардисти? Дар тақ-тақ шид. Омад чӣ? Э, омада, фаҳмидӣ, хушрӯ гавзан қатиш, фаҳмидӣ? Ту э, гӯша ки ман нестам, бугу рафт. Ҳеҷ ка нагуфта, ӯз мебурои қачи гав мезанӣ. Вай тамом. Фаҳмидӣ? Рафт. Ҳозир ина омадам, омадам, омадам. Ассалом. Биён ака, биён. Э, шумо мара чӣ хали термоз доден ака? Ами чоя дам мекунам, як минут пас хунук меша. Ай ҳамон рӯзи харидагӣ ман ки чоям дам мекунам, хунук меша, дам мекунам, хунук меша. Ӯ таърифҳои кардагитон куҷо шид? И чӣ хали термозай ака? Дар як дам ова хунук мекуна. Кома термоз? Ина ҳамун термоз, ина, ина термоз таърифитон. Э, бахши апаҷон, ман иша бигирем. Ҳа, и чи, иш хунук намекуна? Не, ман дар ҷои термоси зимистона шумо ду термоси тобистона додам. Э, духтарак усбеда, тай бало намонӣ бо? Усбе? Э, чӣ хали духтарак наҷақи ма бо, э? Ҷон созӣ. Э, чӣ хели, дугонҷон? Нағз созӣ? Тинҷи? Кор чӣ хеле кор? Э, ту чӣ хели? Коро чӣ хел? Мешава соз. Чанд кур рафтӣ Муҳайёҷон? Шукронаи худо 5 круг задам. Ту чӣ? Во бача, 5 круг? Оли манам сеюм шай? Ту остановкода наместӣ. Дар светофоро наместӣ. Раҳа мобайнбур мекунӣ, мери барам қа барвақт шидагӣ. Не, хоҳарҷон, ай пеш соли нава ҷубидан дар кор, шустри шидан дар кор. Ту нахост се круг кунӣ, хай хияк рафтем, дам бигӣ қа. Не, намерам хона Муҳайёҷон. Чӣ ба? Охирам хонаи холи дилма гирифтай. Шум нест. Ина мисол, инами ҳафта 7 рӯзае ку Муҳайёҷон. 3 рӯзаш дар хона, 4 рӯзи дигаш нест. Ана ай ман набарод. Хоҳарҷон. 4 рӯз хона дай, 3 рӯз нест. Охи Муҳайёҷон, ту шу надошти ку? Охи гап боз дар бораи шӯти нарафтеста?